ҳама вақт пул пасандоз кунед, пул пасандоз кардан гиред. Касе ки даъватон кунад ки биё пулат ба ман ин халхар ё ки қати мо ҳамкорӣ кун ё вай кун, пухтакор шед. Одаме ки якум бор бизнес кардан аст, вай ба пул натиҳед, вай таҷриби корӣ надорад. Таҷриби корӣ на пулотон нест мешавад. Идеяи холӣ ба пул натиҳед. Чунки ки мана мисол одамо беҳад бисёр аст ки калаш ба ҳар хела идеяҳош ва мебиёд шумо мегӯед мана ин хела идея, мана ин хела идея, ин хела. Маслиҳати ман, шумо ки пули бисёр надоред, пуле ки нав ҷамъ карда истодед, агар ки ҳамон одам якум бор карда истояд, пул натиҳад. Чунки ки вай ҳаме хатояҳоша серавно мекунад. Серавно не ки ҳамон хатоя ҳисоби шумо мекунад баъд. Барои шумо пултон нест мешавад. А вай пул надорад ки пули шумо гардонда тиҳад. Шумо азоб мекашед. Барои ҳамон партнёрам ҳам равед, ҳамон касе қати партнёре кунед ки уже дидед ки бизнесаш уже ҳамон идеяша амалӣ кардагиай, бизнесаш уже кор карда истодааст, бизнесаш уже натиҷа дода истодааст. Шумо мебинед ки даромад гирифта истодааст вай доимо. Вақте ки дидед ки вай доимо даромад гирифта истодааст, барофта қатиш кор кунед. Агар бинед ки даромад нагирифта истодааст, наравед.